роҳбарияти корхонаи фаръии обтаъминкунӣ ва канализатсияи шаҳр бо назардошти он ки дар фасли гармо масъалаи бо оби нӯшокӣ таъмин намудани аҳолӣ то ҷое душвор мегардад, тадбирҳо роҳандозӣ менамояд, то ин ки пойгоҳҳои обкашӣ хуб фаъолият дошта бошад. бо ҳамин мақсад дар пойгоҳи обкашии Шарбат корҳои таъмир ва азнавсозӣ гузаронида шуд. имрӯз фасли тобистон ки сар шуд, наврасои об ба назар мерасад. мо ба ин нигоҳ накарда корҳои таъмиру азнавсозию корҳоро ба анҷом расонида истодем. Мана имрӯз як таҷҳизоти обкашӣ ҳаҷмаш 200 метри кубӣ дар як соат дар пойгоҳи обкашии Шарбат васл намуда истодем барои таъмири оби нӯшокӣ аҳолии шаҳри Панҷакент. дар кори таъмир мутасаддиён аз ҷумла кафширгар Насрулло Раҳимов масъулияти зиёд эҳсос менамояд. мо коргоҳи махсус линия аз кор баромадаги насос навода шинодем гоҳа ҳамин рӯз мо сар мезанем халқ. шабу рӯз мо боҷаш бошад то ҳамин кора анҷом надем ҳаминҷо надем барои халқ бурдан бард. Ризо Мустафоев дар идомаи мусоҳиба аз аҳолӣ даъват ба амал овард ки аз оби нӯшокӣ сарфакорона истифода бурда бо он заминҳоро обёрӣ нанамоянд. То ин вақт борону боронгарӣ буд, об ба ҳама ҷо мерасед. Мана сар шудани гармӣ об норасоӣ дида мешавад. мо мана ин корҳо иҷро расонида истодем, лекин аз тамоми шаҳрвандони шаҳри Панҷакент хоҳиш мекардам ки оби нӯшокиро танҳо барои оби нӯшокӣ истифода баранд. дар урфият мегӯянд ки инсоф дорӣ барака дорӣ. обро аз рӯи инсоф истифода баранд. он нафароне ки барои обмонии қитъаи замини ҳавлиҳо дар муддати шабона истифода баранд. сарфи назар аз тадбирҳои андешида имрӯз таъмини аҳолӣ дар қисмати алоҳидаи шаҳр то ҷое душвор аст, зеро буданду ҳастанд нафароне ки ин неъмати худовандиро аз рӯи инсоф истифода намебаранд. заминҳои назди ҳавлигиро аз ҳисоби оби нӯшокӣ обёрӣ менамоянд ва ҳатто ҳавзҳои шиноварӣ бунёд карда аз ин ҳисоб фоида ба даст меоранд.